салому алайкум дӯстои азиз, хушхабара ба ҳаматон мерасонам. Курси рубл якбора боло рафт. Орион Банк 1000 рубл 134 сомону 10 дирам, $100 1086 сом. Аз худи Сбербанк ба картаи душанбеситӣ сум равон кунӣ 134 сомону 10 дирам мегзарад. Банки Эсхата 1000 рубл 134 сомону 10 дирам. Аз приложенияи Сбербанк ба картаи Амонатбанк Тоҷикистон сум равон кунид 134 сомону 10 дирам мегзарад. Спитамент банк 1000 рубл 129 сомону 20 дирам. Алиф банк 1000 рубл 134 сомону 10 дирам, $100 1085 сомон. Амонат банк 1000 рубл 134 сомону 10 дирам, $100 1086 сомон. Коммерс банк 1000 рубл 134 сомону 10 дирам. Хумо 1000 рубл 132 сомону 80 дирам. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем.